салом алейкум аҳли гурӯҳи шоёр. имрӯз назди мо ҳамин бародар тавбат омадааст. хай ҳолша бинед дар болои каляскай. И вақт шуда модараш мегузара, падараш дига зан мегира. хай ки мо ҳама мегем муслимонем, хай кори муслимона бин ки чӣ кор кардааст. моиндараш мегира, ай хона сараш мекуна. кӯдак мемона дар кӯча. мега мондум тай боронда. 2-3 рӯз тай боронда гаштам, мега надонистам ки ҷо бирам. омадам, мега отам қабулам накард. мазам полни грех, мега баъд через ҷурӯҳом холама ёфтам, мега холам да хабар расондам ки биё мара биги бар. ина холаш. хунукаш мезана, хай аҳамият метана, не ки тавбача ки прана мекунан, касал ососта кӯна меша, ҳамин кӯдака айпо меғалтона. касал кӯна шидагиай. падараш отказ мекуна кӯдак. ина муъмини муслимондорӣ. ҳозир бара қатиш баҳс ки мега ман муслимонам, ман исломиам, мега не ки фарзанда дар кӯча партофтан. ҳеҷ вақт гуноҳшонро ба гардан намегиран. сад офарини холаш ки холаш имрӯз ина чандин соло шид. ини холара меган муъмини мусулмон. ина дар дини ислом. ина худотарс ки кӯдака напартофт. кӯдака тарбия кард, бо калон кардистай, и қаинвалид чидай, бо нигош кардистай. худованд баракатшон бута, файзу баракатшон бута. зуршон омадааст, дига суми надорам барои тавбаткунӣ. назди мо муроҷиат кардан ки мо суми надорем ки шуморо бутема, даим фарзанди мара биги тавбат кун. мо тавбада қабул кардем. ина писарчара номи чиай? ки? амирҷон. номаш амирҷон. чанд сол шиди хе касал шиди уже? ина 2.5 сол шид. мумкин зиёдтар боша ка. касалаш беад кӯна шидагиай. хай тавбада гирифтем шарои хотири аллоҳи меҳрубони хумон. ай дасти мо қатиш кор кардан, ёрдам кардан. мо да суми ҳами кас дар кор нестай. худованд шифоша бута. ҳамин шифоша дод камтай, мо ҳамин шифо биё, мо хумон хурсанд мешем. мо як рӯз бо дар ҳамун ҷаласаи вазорати тандурустӣ будем. вазири нав беҳад шахси бузург, шахси пурбаракат. ай вақте ки ҳамин кас ҳози вазорат омадагиай, вазорат пурбаракат шидестай, вазори тандурустӣ коро пештар рафтестан. мо ҳамира ҳис кардестем ки чӣ афзоиши наве шидестай дар вазората, пеш рафтестай. як рӯз дар ҷаласааш гуфт ки ҳамин камбағале агар назди шумо биёя, сум надошта боша, илтимос ёрдамаш кунед. айдар берун накунед. агар ки ҳамин камбағала ёрдам кардӣ, гӯё шумо моро ёрдам кардем, гӯё шумо худода ёрдам кардем. айдар беруншо накунед. инам як сабабе ҳаст ки мо имрӯз додарчара тавбата гирифтем. худованди карим макатада шифои комил бута, мо ҳамин рӯз тавбаша сар мекунем. шифодиҳанда аллои таоло худшая. хай худованд ҳамин модари моро сабр бута, холаи писарча буда, худо сабрш бутава, ҳамира напартоя дига. нигош куна то охири умршака. ай дасти мо чизе биёя, мо ёрдам мекунем. иншолло дар оянда ам ай даст мон як ягон корбо биёя, финансия яки зурмон бираса, бо ягон чи бо ёрдам мекунем тон. хайна худованди карим шифои комилаш бутава, худо нигаҳдорш боша. ҳам модари моро баракати як хона шуда ки беризқ рӯзӣ намонанд. худо рӯзшона бута, и ҷияна фарзанд қабул кадай, калонаш кадастай. худо нигаҳдортон боша. аллоҳу акбар. Aznay, Bahmet işte daverine koyayım. Bahmet'i zankalon amşidi. Okuna bu müntüme girezime de kanaviz buta okumu da acı bu kadar darbadani mardım. Yazna. салому алайкум бинандагони муҳтарам, ман Диловар Шоев, писари Бахтиёр Шоев ҳастам.
тақрибан моҳҳои январ буд ки амирҷон ба назди мо омада буданд ва падар аминҷонро қабул карда буданд ба табобат. амирҷон вақте ки якум бор омаданд назди мо, амирҷон дар каляска буданд, роҳ вабше гашта наметавонистанд, хӯрда наметавонистанд, ҳоҷати худашонро ҳам рафта наметавонистанд. ин ҳама масъулият дар гардани холааш буд. вақте ки омаданд бар падар муроҷиат карданд шикояташонро, падар аз ҳисоби надоштани маблағи инҳоро қабул кард ва ба онҳо кӯмак кард. падар ҳама вақт ба шахсоне ки ба наздашон меомаданд кӯмак мепурсиданд, падар онҳоро ройгон табобат мекард. падар мегуфт ки ин суханҳои вазири тандурустӣ аст ки мо бояд одамҳоро дастгирӣ кунем ва беморҳоро дастгирӣ карда табобат кунем. имрӯз падар ки қатъӣ монестанд, падар ба мо тавсия доданд ки амирҷонро табобаташонро давом диҳему ва ба амирҷон мо шогирдон чӣ кӯмаке ки аз дастамон мебояд ба он чени кор кӯмаки метавонистагиамон ёрдам кунем. мо хурсанд аз он ҳастем ки имрӯз амирҷон хеста раҳ мегарданд. имрӯз амирҷон худашон ҳоҷати худашонро мераванд ва имрӯз амирҷон хела беҳтар шудаанд ва падар ки омаданд қатъӣ мо ҳамкорӣ ки карданд, бо давомашро падар табобат мекунанд. имрӯз ба амирҷон боз дидани духтурони асаб, духтурони нерволог дар кор. мо шогирдон аз дасти мо ҳамин қадар омад ва боз духтурони асаб, духтурони нерволог диданашон дар кор. имрӯз амирҷон хела хубтар шудааст. мо шогирдон аз дасти мо имрӯза ҳамин қадар. амирҷон, шумо чӣ хел ҳастед? назар аҳмад ба шумо вақаи бахтиёр ки маро табобат кардан, ёрдам кардан. ман ҳекмо хела миннатдор ҳастам. назар аҳмад канон мад бошед. имрӯз амирҷон, шумо чӣ хел раҳгардитон чӣ хел метонен? хеста раҳ гашта метонен шумо? мутаҷҷиб раҳгарди метонам, раҳ мекардам кам берам миём берам ту метонӣ хеста? бале, албатта. ина имрӯз мебинем ки амирҷон худаш мехезад ва майда майда уже қадамҳояшро мегузорад. раҳмат кардам ба шумо. бале, маҷбур кардам миннатдорам. якай бахтиёр аз шумо. миннатдор ҳастам. пеш ин ҳама масъулиятҳо, ба ҳоҷат бурдан, авқот додан, либосҳошро пӯшондан, ҳама масъулият дар гардани холаи амирҷон буд. шумо хола ягон гап гуфтанӣ ҳастед? ман аз шумо ҳазор бор миннатдор ҳастам. аввал аз худо, дуюм аз худо, сеюм аз шумо миннатдор ҳастам ки ина маро дастгирӣ кардем. фарзанди ман ина бар рӯи похест аст, пӯшокҳояша мепӯша, авқотша мехӯра, гуфтаи гапҳо беруни дуруни хича мерава. ман ҳазор бор шукронаи парвардигори меҳрубон мекунам. аз шумо ҳазорон ҳазор бор миннатдор ҳастам ки мои одамои камбағали бесоҳибро дастгирӣ кардаистем. мо ҳазор бор миннатдор ҳастем аз шумо. саломат бошед. худованд шифои комил. мо шогирдон аз дасти мо ҳамин қадар омад. бо ягон курсҳои дига ки дар кор бошад оянда, бо мо дар хизматем, бо хизмати худамонро мерасонем ва касал ки кӯҳна шавад, мушакҳо ранги латта мешаванд. касал ки нав бошад, тезтар соз мешавад. аз ҳамин сабаб аз дасти мо ҳамин қадар омад ва мо ҳамин қадар кӯмаки худамонро ба шумо расондем. мо аз шумо ҳазорон ҳазор бор миннатдор ҳастем. мо кӯшиш мекунем бо ки фарзандмона бо биёрем ба ҳамиҷа, бо ҳамин хел табобат бигира, бо ба пору по бихеза. бале, маҷмӯъ кардам, миннатдор ҳастам. ҳазор раҳмат кардам ба шумо. мана ёрдам кардем, ба пом хестам, раҳм мекардам. шукронаи худованд. раҳмат ба шумо. саломат бошед амирҷон.